мо буромадем соат 10 аст. бениҳоят хонаҳо гарм, ҳаво гарм кардагӣ ки қати кӯдакҳо буромадем берун площадка, гуфтам камтар бозӣ кунанд. шаҳр ки ҳастем бениҳоят ҳозир гарм аст, ҳамин сабаб гуфтам кӯдакҳо қа бозӣ кунанд, баъд боз медроем. хел буромадем дика ҳардушон шиштагӣ. Фотимахон таассуб акош бозӣ карос гуфта, иноам шишта гирифтагӣ. халене ки ҳаво бениҳоят гарме ки берун ба кӯча ба нағз хона дар оигаркати чӣ мегӯд қа гарм, ҳеҷ киам нест площадка ба ҳама ба фикрам ами моҳи июл шавад, ҳама отпуска мераванд, отдих мераванд, ҳеҷ кас нест. бо ами моҳи августи ки шуд боз одам бисёр мешавад площадкаҳо ба. ҳозир айни таътил, ҳозир айни гармӣ, ҳама имрӯз рӯзи корӣ. аз ҳамин сабаб ҳеҷ касам нест площадкаҳо ба. фотимахон якум бор будам ба намедонад гӯёш чиқа бозӣ карданаша. куҷо ба шумо? ние якҷона намешинед духтара. гуфт бача набошад охира. фатима аку ҳамҷи ки мебурам гуфта дига вай карос. вайш болон доштааст. ино инҷа ба ман мебурам гуфта. оху буровди мешда. ина. оп. Фотимахон инҷа ёд додам и бозӣ карос. офтоб будам наметавонад чизе кор кунад. фатима оп. хайрияте ки инҷо ваяш мулоимак ғалтадагар ҳичӣ намешад. ин якум боре ки мо бекаляска буромадем қати фотимахон барои бозӣ. аз хона дур намерем гуфтем, яке бо анча дур омадем. площадки дуртар ба намешинад худаш фақат мехай бая медавонад. ин площадки пешина хонаҳомона инҷа ба 4 этаж хонаи мо буд. пеш зиндагӣ мекардем, инҷа ба площадкаш нағз набуд. хай вақти Тамерлан таваллуд шудагинда мо аллакай ба инҷа рафтагӣ будем ки инҷа ба площадка сохтан, ҳамин площадкаи хушрӯ ҳама инҷа мебиёд. не ки рости ка базанам, ҳамин сеюм площадка ки омада доштем ки ягон бача нест, ягон кӯдак яъне нест. нами хуdo мо инҷа омада бозӣ карда шиштем. унҷа ба не фатима тобаканда гаштам ба чизе мегӯд рангаш сафедак будам ба суп сурх шудааст. фатима фу ай фу фу фатима фу ҳама ҷо дебор назар карда мебина ин духтарчи ки чизеша гуҷонда гуфта. ҷибед ҷибед тез давед. куҷо ба шумо? ин вақтанда ёдам ба ҳаст ки Тамерланкати бозиба меомадем. 1 солу 4 моҳа буд. навакун раравӣ ёд гирифтагӣ буд. фотимаҷон камтар чаққонака кош ба дидагинда тезтарак. ина бекаляска мо 1 солу 9 моҳа ёки 10 моҳа будагинда Тамерлана камкам а коляска буровардем. ина ҳозир бекаляска. умуман коляска ба шиштанда мехоҳанд. ина сумкучаҳоиша дидана духтарак диа. ва дасташая вай очаҷон инҳо рекбозӣ карам маҷош чирк карасе.
نه سوپ سرخ دختری من او خناغز بنادرک بوزیا فاطمه گل نشین گم شیشته گرفته سنم خیلی özledad boşan can kremtian گلش که میشینه درک بازی کرشینه یکی هوایی هم گرم ریگند بازی کنی نغزونه که تداش جنگ کنه ما چی موقع فکری هیچ دور روی کرگی نبودیم هم خیلی پیش خانه بازی میکنیم گفتیم که اینها تا اینجا اومد که فاطمه خون به خدا داد ریگه داد تمیران اونجا با اینا همش هم خیلی ریگ بازی میکنن بایش هم اینش هم نمیدونم همه بچه هم خیلی باشن пончик خمیرش کردم موندگی بودم رسیده است حاجی روست میکنم قالب چوکاتی میبرم بعد نشون میدم خیلی کمتر گفتم تمیرلند پونچیکا نغز میبینه گفتم کمتر پونچیک کنم براش یا بار کردگی بودم
дара бисёр гуфта хурд. Оҷи гуфтам бо тайёр кунам, маъқул шуд. Пӯшонда мондаги будам варам карас. Хеле хушрони баъзиҳошам хеле читакош ваям вай кардан гуфтам биза наку мепазам. Ина пончика як қисмаша пухта гирифтам. Акнун рӯшба камтарак оҷи сахарне пудра мекунам. Дар нашба ягон чиз куням мешад. Неки кӯдакҳои майда ки мехӯранд, барои қама рӯшба камтарак сахарне пудра мекунам. Тамом. Дика бисёр чиз илова намекунам. Хеле пухта гирифтам. Молоими хушро барои кӯдакҳо нағз. На насиб. Ина кӯдакҳоям хестан. Аллакай боли сахарне пудра накарда. Ҳам хеле худшам мехӯранд. Маъқул. Молоим ки ҳаст. Барои қаям хазек медро. Барои қа наомадан ҳам хеле мехӯранд. Хай касое ки тайёр карда иста бошанд яки хӯрда иста бошанд иштиҳои таом бениҳоят молоими бомазза.